بهترش که در همین республикаи мо ҷойҳои корӣ зиёд шавад ва марду занҳо дар ҳамин тоҷикистон монда барои инкишофёбии республикаи мо хизмат кунанд. умуман дар бораи муҳоҷирати занҳо чӣ фикр доред? дар бораи муҳоҷирати занҳо ман фикри манфӣ дорам. намехоҳам ки ҳеҷ кас аз ватани худ беватан шавад. Нам фикр надорам. Таджикский менталитет не позволяет женщинам заниматься миграцией. Я понимаю, трудовая миграция, но это удел мужчин. муҳоҷирати меҳнатӣ бояд барои мардҳо бошад, барои ки барои занҳо он дили шахсан худам эҳсосоти худам иҷозат намедиҳад ки зани тоҷикро дар зимистони қаҳратуни Русия бинам. Аз ин сабаб аз сабаби дилсӯзиам фикри шахсӣ ман набояд зан ба Русия рафт бо муҳоҷирати меҳнатӣ машғул шавад. барои занҳо мисли модели саноатии хитои мо бояд занҳоро дар саноати сабук истифода барем. бо ин ки Тоҷикистон потенсиали зиёди пахтакорӣ, истеҳсоли пахта ниҳоят бисёр дорад. ба фикри шахсӣ ман зан бояд дар ҳамин саноати сабук фаъолияти касбии худро бояд такон бахшад. аз як тараф нақс, аз дигар тараф зан модар бояд дар хона бошад, дар назди фарзандош фаъолият кор барад. не барои чӣ? назари ман чунин аст ки занҳое ки муҳоҷират мераванд хуб он аст ки бояд муҳоҷират накунанд, барое ки дар он ҷо шароит барои занҳо он қадар хуб нест. муҳоҷират кардан ҳунар надоранд, чӣ хел ба муҳоҷират мераванд? ҳунар надоранд. бисёр занҳои мо ҳастанд ки ҳунар надоранд, бояд нараванд муҳоҷират. дар ҳамин ҷо кумитаи кор бо занон оилаи назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон ҳаст, кумитаи чӣ ҳаст, муҳоҷират ва шуғли аҳолӣ аст. дар он ҷо муроҷиат намоянд, барои онҳо ҷойҳои нави корӣ пешкаш менамоянд. хавфҳо бисёр аст. хавфу хатарҳо дар муҳоҷирати меҳнатӣ бисёр аст. ман худам шахсан дидам муҳоҷират бародарони тоҷикро дар Россия дидам чӣ гунаанд. дар Россия дидам, дар дигар давлатҳо ҳам дидам. дар он ҷо саҳл нест зиндагӣ. хубии муҳоҷират агар бо ҳамроҳии шавҳараш бошад, барои вазъияти иқтисодишон беҳтар кардан 1-3-4 сол агар кор кунад, шумо медонед ки имконият камтар маҳдуд аст дар ин ҷо.